видеоро ба дигарорам равон бикунед ва дар ҳамин мавзӯъ кадом гурӯҳ кадом категория дар ҳамин сол. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. мо хостем ки дар бораи авфи муҳоҷирон имрӯз камтар суҳбат кунем. Якбора чандин комментарияҳоро ҷамъоварӣ кардем ва хостем ки ба ҳамашон ҷавоб бигардонем. Видеоро ба дигарорам равон бикунед ва дар ҳамин мавзӯъ дигар савол нашавад, беҳтарин мешавад. Нафарҳое ки бихоҳед дар Америка кору фаъолият кунед, яъне ки ба ҳамунҷа сафар бикунед, шумо бояд заявкаро кунед. Барои заявка пур кардан номере ки дар рӯи экран мебирояд WhatsApp-ошда бинависонед. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Чӣ хеле ки гуфтем дар бораи авфи муҳоҷирон, мо чанд қапеш видео карда будем ва ба маълумоти ҳама расонда будем ки як пешниҳод шидагӣ ба танҳо ки дар соли 2025 авфи муҳоҷирон шавад. Ва дар комментарияҳо ҳаррӯза ҳаст саволҳое ки дар ҳамин бора мебошад. Тамошобинони азиз ва гиромии қадр, дар бораи авфи муҳоҷирон ягон қонун қабул шидагӣ нест ва ягон қонун ба имзо расидагӣ нестад. Вай танҳо як пешниҳод буд тамом. Кай қабул мешавад ё кай мешавад, ин чиз маълум нест. Дар ҳолате ки президенти Федератсияи Русия қонуни авфа қабул мекунад ва ба имзо мерасонад, баъдан маълум мешавад ки кадом гурӯҳи муҳоҷирони запретшуда авф карда мешаванд. Мисол видварения шидагиянд ё бо тариқи зиёд кардани штрафҳо запрет навиз шидагиянд. Киҳо авф мешаванд ё киҳо намешаванд, то ҳатто ҳамира аз пеши худмон мо ҳеҷ чиз гуфта наметонем. То ҳамон вақтере ки қонуни авф қабул нашавад. Вақте ки қонун қабул шид, баъдан дар уҷа пунктҳош муайян мешавад ки кадом гурӯҳ кадом категория дар ҳамин сол дар ҳамин амнистия мисол авф карда мешавад. Ба ҳамин хотир тамошобинони азиз ва гиромии қадр, ин саволое ки ҳаррӯза пешкаш мегардонед, ман хостам ба ҳамаи шумо як ҷавоб бигардонам. Ҳама рӯза видеоҳои моро ба ҳамин хотир пайгирӣ кунед, аввалин шида аз информатсияҳо бохабар бошед. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунем. Як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, номи ма дар чорни списка биромадагиаст. Бояд ки аз Россия биром ё ин ки не? Бале, то 5 феврали соли 2025 муҳлат додагӣ ҳастанд. баъди ҳамин муҳлат ба охир расидан, агар шумо мушкилиҳои худтонро ҳал накунед, запрет кардан сар мешавад ва касе ки ҳамун штрафош мондагиаст, нарушенияҳое ки буд мондагиаст, баъд запретшон мекунанд. Амонулло нависондай: салом акаи Сорбон, шумо гуфтед ки аз Россия биромадандам запрет мекунанд. Ҳамира нафаҳмондем, чӣ хеле? Бале бародари азиз, инагда вақтҳое мешавад ки аз дохили Россия берун биромаданда метавонанд шаҳрванда запрет навиз бикунанд. яъне дар ҳолатҳое ки ягон қарзи калон дошта бошед, агар барои ҳамун қарза пардохт кардан метавонанд ки шуморо запрет бикунанд ва шумо қарза пардохт кунед аввалан. ё ҳолатҳое мешавад ки ягон шаҳрванд ягон ҷиноят содир мекунад, барои аз Россия набиромадан дар ин ҳолатҳоро метавонанд ӯро запрет кунанд ки аз Россия баромада натавонад. Зарина нависонда: салом акаи Сорбон, дар бораи граница мегуфтед ҳамун одамои боваринок ҳастанд сафар кунем ё ин ки не? мо тавсия метиҳем як-ду нафара ина рақамошона дар рӯи экран мемонем, границаи Қазоқистон мебаранд. Мисол вақте ки шумо худтон занг мезанед ҳамиёра, бо худтон қатишон ҳамсуҳбат бишен, мисол пурсупос бикунед, 100% гарантиятон ки додан, боз метавонед ки сафар кунед баъдан. Маҷнун нависондай: салом акаи Сорбон, хизмати алтернативӣ ҳозир ҳаст ё ин ки не? Чанд сом мошидагиаст? хизмати алтернативӣ ҳастай 54 000 сомона дар бар мегирад, вале баъди соли нав, яъне ки аз соли 2025 боз аз инам қиматтар мешавад, аз сабабе ки аз 1 январ нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло меравад. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, патент ва трудовой договора ҳолиам уведомление кардан дар кора ё ин ки не? Бале, шурӯъ карда аз 7 январи ҳамин соли 2024 тағйирот ба қонун шидагӣ буд ки ҳозира амал мекунад. ҳар як шаҳрванде ки кору фаъолият мекунад дар Россия, патент трудовой договори худша бояд ба МВД уведомлит бикунад. дар ҳолати накардан патентҳоро метавонанд ки аннулировать бикунанд. Сомон TJ нависондай: салом акаи Сорбон, ҳозир паспорти российский додеста бошанд? дар ҳамин бора камтар мефаҳмонӣ. Меган дигар барои тоҷикора паспорт наметиҳанд. ин гап асос надорад. чӣ хеле ки пештар буд, ҳозирам ҳамон хеле метавонед ҳуҷҷат пешниҳод кунед, яъне барои гирифтани шаҳрвандии Русия ягон маҳдудият ворид шидагӣ нест, ба мисли пештарай ҳозирам. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон,
патент аннулировать шавад. Граница гузарем айнав метонем патент карда. Не, вақте ки патент аннулировать мешавад, агар границарам гузарем и фоида намекунад рӯи шумо. ба хотире ки як сола мисол як маротиба ҳамин ҳуҷҷат дода мешавад, шумо то ҳамун муддате ки сроки пештара патентон ба охир нараса гирифта наметонед. яъне содатар бигем, агар вақти аннулировать шиданаш то муддати як сола шумо патент гирифта наметонед дигар. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. ягон савол бошад дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.